бачаҳое ки дар фермаи Сахарова таксӣ мезанем, хуб гӯш кунед бародаро. Нахоҳ шумо ба тоҷики худтон ҳамин корро бикунед. хоб бародар дар таксӣ савор шид, рафт. баъд нахоҳ бо ҳамин тарзи рафтор ба ҳамин бародари худтон мақсад ки бераҳмӣ кунед. мара хуб гӯш кунед. кадомед ки бурди ҳамин бачара ҳуҷҷатоша дар мошинат гум кард, бар бигардон биёр бутеш. ё ки ба ҳамин рақамҳое ки дар болои экран мемонам дар ҳамин занг бизанед, ҳамон бародар бия бигира. агар ҳамхелӣ сар накунем гӯш намекунад, тамошо намекунад. охи хоб бародаре ки суратша мебинед. дӯстон салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. аввал сурате ки мебинед бародармон, хоб бародармон Аминҷони Раҳматшоҳ, соли таваллуд 2003. бародар мега ки айфемаи Сахарова мебароя дар як такси мега ки лаҳҷаи помирӣ қатӣ буд. хоб бародара савор мекунад, мебаранд то метро Анино. дар инҷо мерава, баъд мебарояд, дигар бародар ҳуҷҷатош дар дасташ нестай. хоб дӯстое ки суханое ки дар аввал гуфтам барои шӯхӣ буд, барои тамошо кунанд, равон кунанд. просто аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем таксистое ки дар ҳамин фермаи Сахарова мақсад ки кор мекунанд, хизмат мекунанд ба мардум, агар боша бародаре ки тамошо мекунед, шумо ҳам бидонед, равон кунед. мақсад ки ҳуҷҷатҳои ҳамин бародар гум шуда дар ҳамунҷа. айфемаи Сахарова мебарояд, дар такси савор мешавад. хоб метро Анина мерава, мехамба, дигар ҳуҷҷатоша намеёбад. ба эҳтимоли зиёд бародар мега ки дар ҳамун дохил ё таксӣ мондагия ё ки дар метро мондагия. агар яке мабодо бачаҳо дар ягон ҷо диден, шиниден, ба рақамҳои болои экранбуза хоҳиш мекунам занг бизанен. худтон медонед ки даводаи ҳуҷҷат туғрӣ кардан, паспорт кардан, бо астар нав регистратсияу миграсион, ҳамаи кашокаши даводави зиётӣ, расходи зиётӣ дорад. хоҳиш мекунам ҳар касе ки медонад, мешиносад ё ки ҳамин таксиҳои тарафи фермаи Сахарова равон кунед. дӯстон ба бародаро ба якдигаро равон кунед, то ки ҳамин бародар, ман фақат суратшам мегузорам, чунки паспортам медонед ки гузошта намешавад, дар ютуб жалоб меяд. суратшам мегузорам, ному насабаш Аминҷони Раҳматшоҳ, соли таваллуд 2003. хоб хоҳиш мекунам равон кунен ба бачаҳое ки дар фермаи Сахарова кор мекунанд, дар метро Анина. шояд ягон бародар можи дар метро Анина гум кардаги боша. ба эҳтимоли зиёд мега ки дар ҳамун такси, баъди аз такси баромадан, дигар аниқ дақиқ намедонад ки дар куҷо гузоштай. хоб хоҳиш мекунам ки ба бачаҳое ки дар фермаи Сахарова кор мекунанд, такси мезананд, як ҷои нозикиша мега ки ҳамун бародаре ки мақсад дар мошини савошдан рафтан лаҳҷаи помирӣ дорад. шояд ҳамун бародаре ки дар ҳамунҷа кор мекунанд. равон кунен то ки ёфт шавад. ташаккури зиёд. худо нигаҳбонтон.